мувофиқи таҳқиқотҳои мутахассисони соҳаи тиб дар маҷмӯъ то 3/1 аҳолии кураи замин аз пойҳои ҳамвор ё ба ибораи маъмул плоскостопия азият мекашанд. Тақрибан 30% одамон пойҳои ҳамвор доранд, қайд мекунад ортопед Виктор Приск. Ӯ мегӯяд, ки аз 10 нафар як кас дорои ин аломатҳост. Тадқиқоти соли 2017 аз Испания ин хулосаро тасдиқ мекунад. Дар байни 835 ихтиёриёни тафтишшуда 27% пойҳои ҳамвор доштанд. Пас кавпаҳниро метавон ба қатори бемориҳои маъмулӣ дохил намуд. дӯстони азиз, салом арз мекунем. Шумораи навбатӣ аз силсила намоиши ганҷи бебаҳо манзури шумост. шояд дар кишвари мо кам нафарон ба чунин беморӣ аҳамият диҳанд. гап дар сари он аст, ки дар аксари маврид ба ин беморӣ кӯдакон дучор мешаванд, яъне онҳо зуд аз пойҳои ҳамвор азият мекашанд. ҳатто мегӯянд, ки дар байни наврасон он 50%-ро ташкил медиҳад. ин мушкилоти маъмултарини ортопедӣ дар амалияи педиатрия мебошад. зуҳуроти асосии он чист? вале тибқи анъана аввал аз шаҳрвандон пурсем, ки оё доир ба ин беморӣ маълумоте доранд? пурсиши сарироҳии мо. фаҳмидам, ҳамин кӯдако вақте ки таваллуд мешавад, почашон руст мешавад. ман як ҷурам ӯ рӯз духтараш ҳамхелӣ шуд. почаш ҳамхелӣ будааст. гуфт духтарам ҳамхелӣ касале гуфт. баъд як больница аст ҳамҷо пеши вай овардам. мутахассисо гуфтанд, ки ба роҳи массаж метавонанд соз кунанд. баъд махсус пойафзол будааст. ба он пойафзол агар мепӯшондагию массаж мекардагӣ, авай беҳтар мешавад. як дӯстам дорад ҳамвории пой хеле аз он мекашад. мисол барои роҳ гаштан, барои пойафзол кофтан бисёр мағозаро мековад. якам бор фаҳмидам. рости гап не. чанд каса мебинем ам азият шава, яки мегам ягон патинка масалан мехарам, тавои почам вай мешавад, мезанад, масалан обчак мекунад. ҳамун маз паз ҳамун беморишон баъд дар бисёр телевизорҳо мебинам, аваё азият мекашанд, барое ки таи почашон хеле чуқурӣ надорад. хеле одами солим рам мегардад, во камтар азият мекашанд. мисол ҳамун таги поча мегӯянд, ки ҳамвор мешавад. ҳамеша ман медонам, мисол маълумот надорам, не ки медонам як чизе аст, ки маълумот надорам дар бораш. мушоҳидаҳо нишон медиҳанд, ки бисёриҳо нисбат ба чигунагии кафи пои кӯдакон таваҷҷӯҳ намекунанд. биёед доир ба омилҳои гирифторӣ ба чунин беморӣ андешаи мутахассисро мешунавем. бемории плоскостопӣ ба тарҷумааш ҳозир паҳнпоӣ, каф паҳнӣ мегӯянд, ки яке аз бемории тез вохӯрдашудаи бемории узвҳои такиву ҳаракат мебошад. баъд аз бемории баромади модарзодии рон, качпоӣ, паҳнпоӣ бисёртар вомехӯрад. асосан сабаби пайдоиши бемории паҳнпоӣ омилҳои ҳам беруна ва ҳам омилҳои даруна ҳаст. омилҳои беруна бошад, асосан ин дар ҳолати дигар бемориҳое ки ба ҳамин оварда мерасонад, ин дар ҳолати масалан норасоии афзоиши устухонҳои попаҳна дар батни модар, баъд дар вақти бемориҳои асабӣ, ҳамчун дар вақти бемории полиомиелит ки фалаҷи пойҳо мешавад, асаби фалаҷи пойҳо ҳамун паҳнпоӣ ба вуҷуд меояд. омилҳои дарунӣ дар вақти дигаргунӣ дар батни модар тараққӣ кардани ҷанин ягон ба гирифтори ягон беморӣ мешавад. тазиқи ноф, бандинаи ноф ки дар гирди ҳамун попанҷа печида вайро каҷ мегардонад ва дигар бемории чӣ мешавад, ки ба ирсиям кам муносиб ҳаст аст. дар ин ҳолат аминҳо бо ҳамин бемории кафпаҳнӣ таваллуд мешавад. плоскостоп ё ин ки ин плоскостоп ё ин ки паҳнпоӣ мегӯянд, яке аз бемориҳои бисёр вохӯронда дар байни бемории системаи ортопедӣ ба шумор меравад, ки мешавад модарзодӣ дар давоми ҳаёт пайдо шуда ва инчунин мешавад модарзодӣ дар давоми ҳаёт пайдо шуда ва инчунин дараҷаи бунамуди каҷии варусии валгусӣ дида мешавад. ва инчунин плоскостоп ё ин ки паҳнпоӣ мешавад, яъне ки бо намуди дарозӣ, бо намуди паҳлӯӣ ва омехта. сабабҳои бемории гуногун мебошад, яъне ки вобаста ба сабаб мешавад ин осебӣ
статикӣ, рахитӣ ва фалаҷӣ. яъне ки осебиш ин маъноро дорад ки ҳангоми шикасти устухонҳои пойпанҷа бо вуҷуд омадани ҳамин беморӣ бисёртар ба назар мерасад ва статикӣ бошад ҳангоми сустии мушакҳои пойпанҷа ва пайвандакҳои пойпанҷа ва мушакҳои пойпанҷа ба вуҷуд меояд. Рахитика ҳисоби норасогии худи мисол элементҳои лозимаи устухон яъне калсий, фосфор ва дигар элементҳое ки лозиманд ҳангоми ки норасоӣ мебошад ба вуҷуд меояд. ва фалаҷӣ бошад аз ҳисоби худи фалаҷи андомҳои поён, бемориҳои остеомиелит, полиомиелит ва инчунин сустии мушакҳои андоми поён ба вуҷуд меояд. ин беморӣ дар кӯдакони то 3 сола то 30% ва кӯдаконе ки то синни мактабӣ ҳастанд то 65%. ва ин нишондиҳад чӣ қадар ки синни сол зиёд шуд, ин нишондиҳанда бо зиёд шудан мегирад. масъалаи дигаре ки мутахассисони соҳаи тиб ба он таваҷҷӯҳ доранд ин ки ҳо гирифтор шудан ба ин нави беморӣ аст. маълум аст ки одатан ба он кӯдакон гирифтор мешаванд. ҳамчунин муҳаққиқон чунин мешуморанд ки сабаби асосии гирифторӣ омили ирсӣ аст. оё ҳолатҳои дигар ҳам вуҷуд доранд? бемории кафпаҳнӣ дар кӯдакон то синни 5-6 сола мо ташхис карда хулоса карда наметавонем, чунки ҳамаи кӯдаконе ки тавлид мешан до синни 5-6 сола ҳамун нишонаҳои кафпаҳнӣ доранд, вале ин бемори кафпаҳнӣ нестад. баъди 5-6 сола ки тараққӣ кард кӯдако ба воя ки расидан устухонҳо ки мустаҳкам шуданд, дар ҳолати кафпаҳнӣ будани он ҳамун кафпаҳнӣ дар кӯдакӣ боқӣ мемонад. ин беморӣ дар занҳо зиёдтар дида мешавад нисбати мардҳо, яъне ки одамоне ки вазни бадан бисёртар доранд нисбати одамоне ки вазни бадани камтар доранд бисёртар дида мешавад ва инчунин одамоне ки ҳама вақт рост истода кор мекунанд 2 маротиба зиёдтар нисбати одамоне ки нишаста кор мекунанд дида мешавад. худи плоскостоп ин 3 дараҷа дорад, яъне ки дараҷаи 1, 2, 3 ва инчунин боз ҳангоме ки намуди каҷиш бошад, ин намуди каҷи варусӣ ва агусӣ мегӯянд ки ин 4 дараҷаи каҷии худро дар бар мегирад. яъне ки гирифторӣ ба ин беморӣ қариб дар тамоми дунё нишондиҳаш зиёд аст, яъне ки аз ҳамин 100 нафаре ки мисол ҳамин таваллуд мешавад то ба синни 3 солагӣ то бар мактаб то ба синни мактабӣ 80-85% онҳо гирифтори ҳамин беморӣ мебошанд. муайян кардани ҳар беморӣ дар марҳилаи аввал ташхиси дурустро тақозо мекунад. маълум аст ки барои муайян намудани ҳар беморӣ усулҳои мухталифи ташхис ба кор бурда мешавад. пас ташхиси чунин беморӣ чӣ тавр сурат мегирад? аз рӯи замони пайдоиш ду шакли кафпаҳнӣ фарқ карда мешаванд: модарзодӣ ва шакли минбаъда ҳосилшуда. шакли баъдтар пайдо шуда пас аз роҳрав шудани кӯдак муайян мешавад. тафсилоти бештар дар шарҳи мутахассисон. нишонаи асоси беморӣ ин роҳгардии мушкил, яъне ки роҳгардии мушкил дар бемор ва нодуруст роҳгардии онҳо ба шумор мерасад ва инчунин худ маълум аст ки ин таъи по ҳамвор аст ва дард пайдошавии дардҳо дар қисмати буғуми соқу пойпанҷа, буғуми зону ва буғуми косуронҳо бисёртар дида мешавад. усулҳои асосии муайянкунии чунин бемор ин аввал акси рентгенӣ ки дар 2 ҳолат акси рентгенӣ гирифта мешавад аз пойпанҷа. дуюм ин плантограф мегӯянд, махсусан асбобе ки барои муайянкунии ҳамин дараҷанокӣ ҳамин беморӣ пешбинӣ шудааст ва подиометрический индекс аст, ин барои муайянкунии фоизи ҳамон плоскостop ки кадом дараҷа мисол каҷӣ дорад. ташхиси бемории попаҳнӣ ҳеч душвор нест. фақат ҳамин бемор вақте ки попаҳнӣ дараҷаи баланд бошад, дараҷаи сабукаш бисёриҳо чӣ намекунанд, шикоят намекунанд. дар вақти дараҷаи баланд будани попаҳнӣ, дараҷаи 2, 3 овне бошад, беморҳо шикоят мекунанд аз дард, монда шудан, хусусан дардҳо бегоҳӣ бисёр мешавад. шаб тамоми шаб дард мекунад, тез монда шудан, дард дар ҳамон худи попанҷаҳо, дар кафи попанҷаҳо, дар буғуми соқу попанҷа пайдо мешавад, шабона пайдо мешавад. фақат ҳамин муоинаи бемор, муоинаи ҳамон попанҷа худаш нишон медиҳад ки попаҳна дорад ё надорад. агар ки боз попанҷа агар дар осори дигаргунӣ устухонӣ пайдо шуд, каҷшавии бисёр бошад, дар асоси мо ташхиси рентгенӣ мефармоем. дар асоси ташхиси рентгенӣ пурра муайян карда мешавад ки дар кадом ҳолат, дар кадом сатҳ
دیگرگونی استخوانی پای داشته است، کدام استخوان با دیگرگونی پای داشته است و با کدام رو توابت کردن ممکن. اگر دیگرگونی های وزنی در استخوان ها پای داشته باشد، در آن حالت فقط با راه جراحی و برقرار کرده می شود. албатта муолиҷаи кампанияро бояд барвақт оғоз намуд. дар табобат усулҳои зиёде истифода мешаванд ки ҳамдигарро такмил медиҳанд. қоидаи асосии он аст ки табобат ҳарчи зудтар бо шакли модарзодӣ аз рӯзҳои аввали ҳаёт оғоз карда шавад. машқҳои физиотерапия ва гимнастикаи табобатӣ ҳамчунин маҳси пой низ фоидабахш аст. тафсилоти бештарро доир ба ин мавзӯъ аз мутахассисон пурсон мешавем. попаҳние ки дар асари دیگر کسلی‌ها پولیومیلیت، فلج کودکانه پیدا می شود. اینها توابتش اساساً توابت عمومی گرفته می شود. کسی همین بیماری فلجی رو توابت میکنن، در وقتی توابت کردنی با اینا پورا برقرار نمیشن پاپهنی در این حالت ها، چون که پای ها در بعد پولیومیلیت آثار فلجی پا پیدا می شود و در وقتی پیدا شدن فلجی پا اما فلجی پای پورا برقرار نمیشه در بسیار حالات و پاپهنی تا آخر عمر باقی میماند. پاپهنی که در آثار ناقصی پورا بنا مستحکم نشدن استخوان ها پیدا میشد و ایرا توابت عمومی و توابت گیمناستیکی جسمانی چی داده میشود که با همین رو توابت کرده میشد. پاپهنی وزنین باشد، پاپهنی وزنین در آثار کج شدنی استخوان‌های پا و در بیماری که با یکجایی بیماری‌های دیگر پیدا می شود، توابتش اول توابت عمومی بیماری کرده می شود. در حالت برقرار نشدن آن جراحی کرده می شود. جراحی با وسیله جراحی پاپهنی رو برطرف کرده می شود. табобати беморӣ вобаста ба вазнини беморӣ сурат мегирад ки мешавад табобати консервативӣ, табобати ҷарроҳӣ. яъне ки бемороне ки ҳолати ҳамин паҳнпоӣ ба дараҷаи сабуктар аст, мо метавонем ки консервативӣ табобат кунем. яъне ки табобати консервативӣ дар бар мегирад пӯшидани пойпӯшҳои ортопедӣ, супинаторҳо, пронаторҳо, валикҳои байниангуштӣ, табобатҳои махсуси машқҳое ки физиотерапия аст, гузоштани обҳои гарм, массажҳои махсусро дар бар мегирад ва инчунин пӯшидани пойпӯшҳои ортопедӣ ки ҳатман доштани супинаторҳо ё ин ки пронаторҳо лозим аст. табобати ҷарроҳияш бошад, ин дараҷаи вазнини беморӣ аст ки бо каҷии пурраи варгусӣ дида мешавад. танҳо бо воситаи ҷарроҳӣ барқарор кардан метавонем. мусаллам аст ки агар беморӣ сари вақт табобат наёбад, метавонад оқибатҳои ногувор дошта бошад. дар ҳолати беаҳамиятӣ ва табобат накардани кафнпаҳнӣ ин беморӣ чӣ оқибате дошта метавонад? ҳастанд шахсоне ки ба ҳамин аҳамият наметиҳанд, яъне ки ба онҳо ба ин чунин беморӣ ҳаст ва онҳо мушоҳидаам намекунанд, муроҷиатам намекунанд ва дар давоми ҳаёт фақат бо дардҳои қисмати камар табобат мегиранд, ё ки қисмати буғуму косурон ва дигар буғумҳо бисёртар табобат мегиранд. метавонад ки оҳиста оҳиста ба оризаи каҷии стумра оварда расонад ки дар ин ҳолат табобати беморӣ мушкил мегардад. яъне ки боз оризаҳои дигар беморӣ пайдо шуданаш мумкин аст ки пайдо шавад. البته در آن حالتی که اگر که دیر پاپهنی پیدا شده باشد، در آن حالت توابت دشوار می شود. توابت دشوار می شود اگر سری وقت توابت هم پورا برقرار کردن نمی تواند، جراحی کردن شودم، در اون حالت چی میشه؟ دیگرگونی پیدایی میشه، دیگرگونی ترافیکی، دیگرگونی در پای و رگ‌ها در استخوان‌ها پیدا میشد که اما بیمار اذیت میده. دوامناکی توابت اساسا از درجه سبکی وزن چی میشه؟ اگر دوامناکی توابت نسبت دیگر بیماری‌ها دور و دراز است. برای آنکه اینجا دیگرگونی پای و استخوان‌ها میشد، با مشق‌های جسمانی این یک روزه دو روزه به مانند دیگر بیماری شدید نیست که در مابین یک هفته یک ماه چی کند. این دور و دراز ماه‌ها و سال‌ها باید دوام دهد و همین گرفتار همین بیماری باید دائما همین در مشق کرده ایستند، پاپوش‌های چی پوشند؟ ارتوپدی پوشیده گردند.
عقیده موجود است که ویلاسپدرونی بهترین اصول پیشگیری از پایه‌های هموار است. дар тоҷикистон нафаронеро ки кафи пои ҳамвор доранд чӣ тавр муайян мекунанд ва ба қайд мегиранд? оё дар кишвари мо сафи нафарони гирифтор ба ин нави беморӣ зиёданд? бемории качпои модарзодӣ, бемории баромади сараки рон дар тоҷикистон ба миқёси тамоми ҷаҳон як хела ҳастаем. Масалан мо гуфта наметавонем ки дар тоҷикистон мо бисёртару дар дигар давлатҳо камтар мешавад. асосан ки дар тоҷикистон мо хусусияти географии иқлимӣ дорем ки бисёр кӯдакҳои мо дар вақти кӯдакӣ бисёртар пойлуҷ мегарданд дар замини сахт, попаҳни кӯдакона камтар вомехӯрад. Якумаш яки дар бисёр ҳолатҳо ҳамин попаҳни кӯдаконе ки вазнине ки вомехӯрад дар ҳолати кӯдакӣ падар модар сари вақт эътибор наметиҳанд. аммо вақт попаҳни бофтаҳои мулоим ба попаҳни дараҷаи вазнин ки бо дигаргунӣ дар устухонҳои пошна пайдо мешавад, попанҷа пайдо мешавад, дар он вақт тавобат вай душвор мешавад. аз ҳамин беморӣ қариб дар ҳамин корхонаи мо ҳар рӯз зиёда аз 20-25 нафар муроҷиат мекунад ки ҳамаи онҳо гирифтори бемории ҳамин паҳанпои пласкостопӣ мебошанд ва ба онҳо мо тавобатҳои лозима, яъне ки обуфи лозим аст, спинатр, пронатр, дигар лавозимоте ки барои табобати ҳамин беморӣ пешниҳод шудааст, мо ба истифода дода ба онҳо тавсия медиҳем. дар ин корхона дастгоҳҳои ортопедӣ махсус сохта мешавад ки барои муолиҷаи кафи пойҳои ҳамвор мувофиқанд. пас аз муоина духтурон ба нафароне ки дорои чунин беморианд пошнаи махсус ё пойафзол пешбинӣ мекунанд. инҷо вобаста ба андозаи пои бемор пойафзол ва ё пошна омода карда мешавад. пойафзолҳои ортопедӣ мегӯянд ки як махсус барои бемории паҳанпо ё ки пласкостоп истифода мебаранд. фарқияташон аз пойафзолҳое ки оддӣ ҳастанд, яъне ки дар онҳо гузоштани спинатрҳо ё ки пронатрҳо ва инчунин онҳо тагашон ҳамвор, падошваи ҳамвор доранд ва инчунин бо соқи сахт, яъне ки соқи сахт ки ин буғуми соқу пойпанҷаро дар ҳолати 90 градус нигоҳ медоранд. мо метавонем ки ҳамин бемориро вобаста ба дараҷанокии беморӣ ҳамон пойафзоли махсус сохта ба истифода диҳем. агар ки чӣ қадаре ки мисол ҳамин дараҷаи сеюм ё дуюм ё якуми ҳамин беморӣ бошад, мо метавонем ки ҳамон супинатр ё пронатр ё ки ҳамвории ҳамин пойафзол аст ё баландии ҳамин пойафзол мувофиқ ба дараҷаи ҳамон бемор мо месозем. яъне ки ин ба ҳамон бемориён рост меояд ки дараҷаи сеюм доранд ва инчунин кӯтоҳии андоми поён доранд ки ба миқдори 3 сантиметр ҳам кӯтоҳӣ доранд, ҳам паҳанпоӣ дида мешавад, ки ин дараҷаи каме вазнинтар аст. мо махсусан барои одамоне ки мисол дараҷаи вазмина сохта метавонем. бо ҳаст обуфое ки онҳо боз аз ин фарқ мекунанд, яъне ки дараҷаи якуму дуюм ҳастанд. чӣ кор бояд кард ки шахс дучори бемории кафпаҳнӣ ё кафи ҳамвор нашавад? албатта чораҳои пешгирӣ барои ҳар беморӣ мавҷуданд, аз ҷумла барои ин беморӣ низ. ин чораҳо кадомҳоянд? барои дучор нашудан сари вақт дар нишонае ки попаҳнӣ пайдо шуд, нишони попаҳнӣ масалан гуфтем як ташхиси душворо талаб намекунад. ҳамон падар модар ки ҳар рӯз кӯдаконашон дидан, роҳ гаштанашона дидан, дар вақти шӯй кардан почаҳошона дидан, пӯшондани ҷуробу чиҳошона дидан, оно мебинанд ки дар кӯдак нишонаи попаҳнӣ ҳаст, яъне кафи по паҳн шудааст. яъне болои ҳамон свод, яъне баландии ҳамон по нисбати дигар кӯдакҳо мебинанд ки паст. онҳо бояд сари вақт ҳамон ба тавобати гуфтем ки машқи ҷисмонӣ машғул бояд кунонанд кӯдаконро. бисёртар пиёда гаштан, луч гаштан дар замини сахт, дар машқҳои оббозӣ, машқҳои волейболӣ гирифта карда ва ҳар шаб бояд чӣ кунанд? баъд аз
بازی وان نکناندن مغز کردنشان در کن. اگر که باید بسیارتر پاپانی درجه بلندتر کردن باید با دکتری ردات تروماتولوژ آسیب شناس مراجعت کنند. در آن وقت همون در بیمارخانه در درمانگاه ها برای این حالت چی مغز میفرمایند. برای پیشگیری این بیماری اول سری وقت معاین کردن خود بیماری لازم است. یعنی که چقدر که سری وقت ما معاین کردیم همون قدر پیشگیری بیماری آسان می‌گردد. برای پیشگیری این بیماری اول پایافزال درست، انتخاب پایافزال درست، پایافزال نه سخت و نه ملایم، پایافزالی که همواری دارد، یعنی که بلندیش نه زیاده از 4 سانتی متر میباشد، طرز درست راه گشتن، مشق‌های لازمی، یعنی که باز ولسیپد رانی نیست، مثلا بیشتر استفاده می‌بریم. اینچنین استفاده بودن ماده‌های کلسیم، یعنی که ماده‌های غذایی که در آنها مقدار زیادی کلسیم دیده می‌شود، یعنی که محصولات‌های شیری، چقدر که محصولات شیری بیشتر استفاده کنند کمتر گرفتار میشن و چون بیماری. پایهای کودکان در دوام 3 سال اول تشکل می‌یابند. از این رو انتخاب پایافزال موافق برای کودک خرد مهم است. اگر کودک قریب تمام سال یکم حیات را در عرابچه گذراند، پس در سال دوم او الکی به پایافزال خوب نیاز دارد. инҷо тавонистем бо такя ба маълумоти ба даст оварда ба маслиҳати мутахассисон чанд паҳлӯи бемориеро ки гӯё назарногир аст вале метавонад оқибатҳои ногувор низ дошта бошад бароятон пешниҳод кунем. мақсади мо тавассути ин намоиш мусоида дар огаҳии комил аз бемориҳо ва ба роҳ мондани зиндагии солим аст. умедворим ганҷи бебаҳои худро эҳтиёт мекунед. ин буд шумораи навбатии намоиши ганҷи бебаҳо. ҳамеша солиму бардам бошед. تا بازدید.